салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. ин ман ҳастам бо шумо Мусофиров ва аз ҳар яки шумо тамошобинони гиромӣ хоҳиш менамоем ки ба шабакаи мо обуна шавед ва тугмачаи зангуларо пахш намоед, то ки аз ҳар як видеороликҳои мо бохабар бошед. Лифигар роҳ ба сӯи дараи ромит. Лифигар яке аз мавзеъҳои дилхушкунанда ва ҳайратангези минтақаи ромит ба ҳисоб рафта, аз шаҳри Душанбе қариб ки 115 километр дуртар воқеъ гардидааст. барои дидани ин мавзеъ ҳаловат бурдан аз боду ҳаво ва обҳои зулолаш бошад. ҳамасола чӣ аз хориҷ ва чӣ аз дохили кишвар сайёҳон инчунин дӯстдорони табиат ташриф оварда дар гӯшаю канори табиати дилнишинаш истироҳат мекунанд. дар ин минтақаи биҳиштосо деҳае бо номи Лифигар воқеъ гардидааст ки аз ҳама деҳаи хурдтарин ва охирини дараи сардаи миёнаи минтақаи ромит ба ҳисоб рафта, қаторкӯҳҳои баъдие ки аз пушт мегузаранд, яъне қаторкӯҳҳои зарафшон, минтақаи яғнобро аз деҳаи Лифигар ҷудо месозанд. дар деҳаи Лифигар ҳамагӣ 8-9 оила зиндагонӣ мекунанд ки зиндагӣ барои онҳо дар ин минтақаи кӯҳҳояш ба осмон расида, дар ин минтақаи боду ҳавояш тоза нерӯи дигареро бахшида ки ҳамасола дар фасли тобистон бо рамаи гӯсфандон, гову асбонӣ ва зироатпарварӣ машғул мегарданд. ин минтақаи биҳиштосо аз сатҳи бар қариб ки 2500 метр баланд буда, дар ин ҷо ҳама гуна зироат ҳосили хуб медиҳад, аз ҷумла картошка, инчунин занбури асал. дӯстони азиз, ин буд барномаи хурдакаке дар мавзӯи деҳаи Лифигар. мо кӯшиш мекунем ки ин мавзеъро бо тариқи пурра навор гирифта ва ба шумо ошно созем. хайр дӯстони азиз, то барномаҳои дигар, худо нигаҳдор.